ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Иншоаллоҳ ки ҳар як кадоми шумо сиҳат саломат ҳастед ва касоне ки хона, квартира, мошини фурӯшӣ дора, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бе сумай. эҳтиромона хоҳиш мекунем наворо дар имо ватсаби худатон падилитсия кунед, дастгирӣ кунед дӯстони азиз, ва обуна, лайки бобогиро фаромӯш накунед. дар навори имрӯзаи квартира ва хонаи замини фурӯшӣ мебошад дӯстони азиз. ташаккури зиёд ба ҳар як кадоми шумо. аллоҳи меҳрубон аз ҳар яки шумо розӣ бошад. рафтем дӯстони азиз, наворо тамошо мекунем. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Крупская, поёни автоцентр. духонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. дом уже тайёр шудагӣ, фақат ремонт карда зиндагӣ мекунед. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ва шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар Данғара, деҳаи Билёни Поён. 16 сотиқ замин. гирди замин фундаменташ рехтагӣ тайёр мебошад. об дар наздикиш ҳастак. свет ҳастак. замин аз роҳи калон 200 метр дур мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ бо савдо мешавад. замин алиша мешавад бо мошин. қарори замин ва сертификат дорад. қишлоқи обод мебошад ва мардум баъзеш зиндагӣ доранд. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳошон имо ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд дӯстони. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯпарӯи бозори Балх. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, гардиши аэропорт. яххонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷиргатол, дар назди бозор. 13 сотиқи замини дари ҳавлигӣ дорад ва боз 10 сотиқ замини алоҳида барои кишти кор дорад. 4 дар хона бо верандаш, баня, ҳоҷатхона, аловхона, ремонти миёна мебошад ва боз фундаменти баня рехтагӣ мебошад тайёр. об, свет ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархаш бошад бо маслиҳат. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд.
инак замини назди ҳавлигии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи меҳбахш. 4 сочиқ замин сангу шебёнкаш овардагӣ тайёр мебошад. обсве дар наздикишай фурӯхта мешавад, бо нархи 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем.